Мегӯям, ки пластический оператсияи рӯй кардан ҷоиз аст, агар рӯй ягон, масалан, ягон чизи зиёдатӣ баромада бошад, ягон гӯшти зиёдатӣ бошад, ягон мушкилӣ дар рӯи одам бошад, барои дафъ кардани чизи изофагӣ ин намуди ҷароҳатҳо иҷозат аст. Ва агар фақат барои зебо кардан, боз ҳам зеботар кардан, ин чизҳо иҷозат нест. Тағйири халқи Аллоҳ таоло иҷозат нест. Масалан, як одам мана дирӯз савол кард, шаш ангушт дорад, шаш ангушт дорад, ҳамин ангушти шашума майдача як ангушти изофагӣ дорад, ҳамина буридан иҷозат аст ё не? Гуфтан, ҷароҳат кардан аст. Бале, иҷозат аст, чизи изофагӣ аст. Ва фаҳмидед, яъне тағйири халқи Аллоҳ таоло нест. Вай аслан Аллоҳ таоло инсонро дар зеботарин сурат офаридааст. Аз ҳамин панҷто изофагиша бурида гирифта партофтан иҷозат аст.